дар ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ чорводорӣ аз бахшҳои афзалиятноки хоҷагии халқ ба ҳисоб меравад. Тибқи маълумоти омморӣ дар нимсолаи аввали соли равон саршумори чорвои калон дар ноҳия ба беш аз 15900 сар, моли майда ба наздик 127 000 сар, парранда ба 7750 сар ва асп ба 265 сар расонида шуда, ҳамзамон шаклҳои нави чорводорӣ дар ин минтақаи кӯҳсор таҷриба карда мешаванд. масалан солҳои охир дар кӯҳистони Мастчоҳ парвариши таҷрибавии қутос ба роҳ монда шудааст, ки аллакай натиҷаҳои дилхоҳ ба бор овардааст. рушди қутоспарварӣ аз он шаҳодат медиҳад, ки иқлими баландкӯҳи ноҳия барои парвариш ва нигоҳубини ин нави чорво мувофиқ мебошад. мо айни ҳол дар мавзеи тагоби каллахона қарор дорем, ки аз сатҳи баҳр дар баландии наздик 3000 метр ҷойгир аст ва бояд гуфт, ки дар ин мавзеи баландкӯҳ қутосҳо парвариш карда мешаванд. ба таври таҷрибавӣ ба минтақаи кӯҳистони Мастчоҳ 80 сар қутос оварда шуда буд ва бо гузашти чанд сол таҷриба нишон дод, ки қутоспарварӣ барои ноҳияи Мастчоҳ соҳаи мувофиқ аст, яъне иқлими кӯҳистони Мастчоҳ барои парвариши чунин намуди чорвои саҳроӣ хеле ҳам хушоянд аст. бояд гуфт, ки ҳукумати ҷумҳурӣ ҳанӯз соли 2007 барномаи рушди соҳаи қутоспарварӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистонро қабул карда буд, ки ҳадафи ин тадбир табдили соҳаи қутоспарварӣ ба соҳаи сердаромад ва ояндадор ба ҳисоб мерафт. ҳоло хоҷагиҳои таҷрибавии минтақаҳои гуногуни кишвар ба парвариш ва афзунсозии саршумори қутос диққати ҷиддӣ медиҳанд. бояд гуфт, ки дар ҷумҳурӣ минтақаи Помир ватани қадимаи қутос мебошад. қутос дар баландиҳои тақрибан 2500-3500 метр аз сатҳи баҳр зиндагӣ мекунад. қутосҳои таҷрибавӣ низ ба кӯҳистони Мастчоҳ аз вилояти мухтори Бадахшони кӯҳӣ оварда шудаанд. қутоспарварӣ камхарҷтарин ва сердаромадтарин соҳаи чорводорӣ дар ҷумҳурӣ маҳсуб меёбад. зеро нигоҳубини як сар қутос нисбат ба нигоҳубини як сар гови маҳаллӣ 5-6 маротиба арзонтар мебошад. қутоспарварӣ манбаи калони иловагии тавлиди гӯшт низ ба шумор меравад. рушди соҳаи қутоспарварӣ метавонад ба сатҳи иқтисодиёти ноҳия таъсири мусбат гузорад ва ҳамвора чорводорон, ки ба парвариши ин намуди чорво яъне қутос машғул ҳастанд, мегӯянд, ки як сар қутос метавонад то 200-250 килограмм гӯшт диҳад. инак бо гузашти чанд сол шумораи қутосҳо дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ наздик ба 1000 сар расонида шудааст. дар ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ ҳамчунин таи чанд соли охир соҳаи занбурпарварӣ тақвият меёбад. айни ҳол занбурпарварон дар чанд деҳаи ноҳия фаъолият мебаранд ва ин кор бо кӯмаки шарикони рушд ба роҳ монда шудааст. Наврӯз Маҳмад Ашуров, сокини деҳаи Истошон, занбурпарвариро ба пешаи оилавӣ табдил додааст. мо оилаи ман ва оилаи ҳамдеҳагонам инҷа 10 та қуттиҳои занбури асал монда шуданд, ки бисёр аз ин оруҳо мо ҳосили хуб ба даст оварда истодем. аз ҳар як қутти мо 10-15 килограмм ҳар як тобиши асал ҳосил ба даст оварда истодем, ки ин маҷмӯъ қариб ба 80-90 кило аз 5 қутти ташкил мекунад. чанд соли охир соҳаи занбури асалпарварӣ дар ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ таҷриба карда мешавад ва хушбахтона ин таҷриба аллакай натиҷаҳои дилхоҳ ба бор овардааст ва соҳаи занбури асалпарварӣ имрӯз ба як соҳаи сердаромад аммо камхароҷот табдил ёфтааст ва боиси хушнудӣ ҳам ҳаст, ки имрӯз дар баробари мардон бонувони кӯҳистони Мастчоҳ низ ба занбури асалпарварӣ машғул ҳастанд ва имрӯз дар минтақаҳои гуногуни ноҳия гурӯҳи занҳои асалпарвар яъне занбури асалпарвар ташкил карда шуданд. рушди занбурпарварӣ дар ноҳия имкон медиҳад, ки аз якҷониб ҳаҷми маҳсулоти соҳаи кишоварзӣ афзун карда шавад ва аз ҷониби дигар сокинони маҳал ба хусус бонувони хонашин бо ҷои кори даромаднок таъмин гарданд. хушбахтона охири соли 2020 ва соли 2021 барномаи
рушди созмони милали муттаҳид дар ноҳияи кӯҳистони мастчо фаъолият кард. Бо маблағгузори Федератсияи Россия ин барнома, ин лоиҳа дар 6 деҳаи кӯҳистони мастчо гурӯҳи занҳои занбурпарвар ташкил кард. дар ин асос ба ҳар як гурӯҳе ки дар деҳаҳо ташкил карда шуд иборат аз 5 нафар мебошанд. ба ҳар як нафар 5 оилаи занбур бо қуттиҳояш ва таҷҳизоти барои нигоҳбини занбур зарурӣ дастрас карда шуд. Ройгон асали дар шароити кӯҳистон омодашаванда аз чанд ҷиҳат бартарӣ дорад. пеш аз ҳама он аз омехтаи гулу гиёҳҳои шифобахш гирифта мешавад, ки барои саломатии инсонҳо боз ҳам манфиатовар мебошад. рушди ин соҳа дар баробари дигар бахшҳои хоҷагии халқ ба вазъи иқтисодии ноҳия метавонад таъсири мусбат расонад.